ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони варзиши муҳорибаҳои омехта. Дар барномаи имрӯза мо оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳои ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур нишаста лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. аллакай то муҳорибаи Ҳамзат Борз Чимаев бар зидди Дрикус ду Плесси як моҳи дигар боқӣ мондааст. Аммо омодагии Ҳамзат ба мусобиқа ба тарзи ҷиддӣ рафта истодааст. махсусан дар кемпи Ҳамзат ҷанговари вазни сабуки ташкилоти UFC Арман Сарукян кӯмак карда истодааст. хотиррасон мекунем ки Ҳамзат дар ташкилоти UFC дар серияи бебохт қарор дорад ва ин муҳориба дар корномаи ӯ муҳим ва зарур мебошад. ёдовар мешавем ки муҳорибаи Ҳамзат бар зидди Дрикус ду Плесси дар турнири UFC 319 дар Чикаго ба нақша гирифта шудааст ва муҳориба барои сазовор шудани камарбанди вазни миллионии UFC мебошад. Ҳамзат Чимаев бори охир дар Амрико соли 2022 баромад карда буд. дӯстон, моиди ин муҳориба чӣ фикр доред? оё ба фикри шумо Ҳамзат метавонад ҳамин тобистон чемпиони вазни миёна шавад ё не? албатта фикратонро дар зери видео нависед, чунки фикри шумо барои мо муҳим мебошад. яке аз топ менеҷерони ташкилоти UFC Али Абделазиз далели асосии рафтани Забит Магомедшариповро аз ММА дар подкаст ошкор кард. ӯро 3-4 бор огоҳ карданд дар бораи мубориза бар зидди Яир Родригес. Яир Родригес доимо ӯро фиреб медод. ӯ танҳо аз ӯ беэҳтиёт шуд. ин ҳатто ҳам қази UFC буд ва ин хатогии ман ҳам буд, зеро набояд онҳоро маҷбур мекардам ки ӯро бар зидди Яир Родригес гузоранд. Яир 3 бор аз ҷанг даст кашид. дар ин ҳолат Забит мавқеъ худро аз даст дод. ӯ бисёр тиҷорат дорад, занг гирифт, фарзандонаш ба дунё омаданд ва ӯ гуфт: ман ба ҷанг кардан ҳеҷ ниёзе надорам. Юсуф Раисов то охири ин сол шояд дар UFC дебют кунад. дар ин бора ӯ чунин гуфт: оиди UFC чӣ гуфтаниям? ҳама чиз хуб аст. ҳозир ман фаъолона машқ карда истодам. дар моҳи август як муборизаи куштии озод дорам. машқҳо хуб рафта истодаанд. ҳама чиз дар ҳолати омодагӣ идома дорад. то охири сол UFC якчанд турнирҳо дорад ки ман метавонам дар онҳо иштирок кунам. аммо агар ин UFC набошад, ман якчанд вариантҳои дигар барои идома додани касбам дорам. дар ҷоям боз нахоҳам истод. албатта дӯстон, ин хабари хуб аст, ба шарте ки мо ӯро дар UFC бубинем, чунки ӯ ҷанговари моҳир ва чолок, ҳамчунин гӯштингири тарзи озод низ мебошад. шумо дар бораи Юсуф Раисов чӣ фикр доред? дар ин бора дар зери видео фикратонро нависед. Дастин Порье орзуҳои қаҳрамониро аз даст дод, вале барои пул ҷанг кардан ва саломатиашро аз даст додан бриллиант нияте надорад. ман медонам ки дар ман ҳанӯз чизҳои зиёде мондааст. ман пули зиёд ва набардҳои беҳтаринро гузошта меравам. сабаби рафтанам ин аст: оё ман қаҳрамони ҷаҳон мешавам? ман 3 маротиба имконияти гирифтани унвонро доштам. ба даст овардани яке дигар хеле душвор аст. агар ин имкон набошад, пас ман танҳо барои пул ба октагон мебароям ва ин он чизе нест ки ман хоста бошам. дурӯғ намегӯям, ҳозир ман дар беҳтарин формаи худ ҳастам. ман назар ба ислам хуб ҷанг кардам, набарди хуб нишон додам ва ҳанӯз боварӣ дорам ки метавонистам ғалаба кунам. ҳамеша барои қаҳрамон шудан, барои беҳтарин дар ҷаҳон будан ҷанг кардам, гуфт Дастин Порье. албатта ман бо суханони бриллиант розӣ ҳастам. дар ҳақиқатан ӯ як ҷанговари хуб ва беҳтарин дар UFC буд. ҳамчунин президенти ташкилоти UFC Дана Вайт оиди Дастин чунин гуфт: Дастин ба бисёр чизҳо ноил шуд ва ман ӯро яке аз беҳтарин ҷанговарон дар таърих меҳисобам. ин ҷавонмард арзандаи эҳтиром аст. дар саросари ҷаҳон ӯро ҳамчун як афсонаи зинда эҳтиром мекунанд. Порье бо меҳнат ва иродаи азимаш ба қуллаҳои нодир дар ММА расид ва ҷанги ӯ бо Макс Холлоуэй ин танҳо як бой нест, ин як достон дар варзиши муҳорибаҳои омехта аст. ӯ мехост дар зодгоҳаш Орлеани нав корномаи варзишиашро хотима диҳад ва ҳақиқат ин аст: ҳар як дақиқае ки ӯ дар октагон меистад, таърихи UFC навишта мешавад, гуфт Дана Вайт. дар ҳақиқат бо яке аз ситораҳои дурахшони варзиши муҳорибаҳои омехта хайру хуш кардан барои мову шумо душвор аст, чунки мо ҳамеша аз баромадҳову ҷангҳои бриллиант ҳаловат мебурдем. лекин варзиш аст ва варзиш бо ана ҳамин усулҳояш шавқовар аст. шумо оиди Дастин чӣ фикр доред? ба шумо кадом ҷанги бриллиант писанд аст? дар зери видео ҳатман фикротонро нависед. мо бошад мегузарем ба хабари асосии видео. Анис Ёқубов гуфтушунидро бо менеҷери Илия Тапурия Лукаш Орзел оғоз кард.
размкорамон аз ҷиҳати ҷисмонӣ омодаи рақобат аст ва дар муддати наздик метавонад дар яке аз созмонҳои Испания як рақобат гузаронад. дар ҳолати рақобати хуб гузаронидан, размкорамон имконияти рақобат кардан дар яке аз созмонҳои бонуфуз яъни UFC пайдо мекунад. Лукаш Орзел, менеҷери пуртаҷриба дар соҳаи ММА, ба ғайр аз Тапурия, инчунин манфиатҳои Матеуш Ребецкиро ба уҳда дорад. ҳамчунин дар бораи хабари октагон ки бояд Анис баромад мекард, мо чунин гуфтанем: ба Анис аввал як рақобат пешниҳод карданд. размкорамон розӣ шуд. баъдан аз пешниҳодашон даст кашида, шарт гузоштанд ки Анис дар 3 рақобат шартнома имзо кунад. созмоне ки ҷиддӣ нест ва дар суханҳои худ ҷавобгӯ нестанд, Анис он ҷо рақобат нахоҳад кард. чӣ хабаре ки дар бораи Анис Яқубов мешавад, мо аввал бо худи ӯ гап мезанем ва баъдан нашр мекунем. аз шумо хоҳиш ба ҳар сару садоҳо бовар накунед. дар ҳамин ҷо бошад мо видеои имрӯзаро ба охир мерасонем. пайгири шабакаи Knockout TG бошед, зеро мо ҳама рӯза хабарҳои навро аз ҷаҳони ММА пешкаши шумо мегардонем. боқӣ тансияту хонаобод бошед.